ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. имрӯз дарси мо руси тоҷики муҳовара, мавзӯи мо гумрукхона, яъне сарҳад. Он ҷое ки аз як кишвар ба кишвари дигар мегузаред. Дар ҳамон ҷо чӣ қадар фразаҳои забони русӣ лозим аст, чиро мепурсад ва кадом ҷумлаҳоро мо бояд ба забони русӣ донем, ҳамаи онҳоро дида мегузарем. Русско-таджикский разговорник, тема граница. Итак, начали. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Здравствуйте. Здравствуйте. Илтимос, паспортатонро тайёр кунед. Приготовьте, пожалуйста, паспорта. Приготовьте, пожалуйста, паспорта. Паспорти шумо. Аз шумо мепурсад. Паспорти шумо. Паспортатон кане гуфта. Ваш паспорт. Ваш паспорт. Шумо ҷавоб медиҳед. Мана паспорти ман. Вот мой паспорт. Вот мой паспорт. Номатон чист? Инро мепурсад. Дар паспорт бошад ҳам мепурсад. Как ваше имя? Как ваше имя? Как ваше имя? Яъне номатон чист буд ва дар ин ҷо мепурсад фамилияи шумо чист? Как ваша фамилия? Как ваша фамилия? ҷавоб медиҳед албатта. Ишматов, Шматов, дигар. Ва саволи дигар. Аз куҷо мебошед? Аз куҷо мебошед? Откуда вы? Откуда вы? Ман шаҳрванди Тоҷикистон мебошам. Я гражданин Таҷикистана. Я гражданин Таҷикистана. Хуб, рафтем. Шумо оиладор ҳастед? Инро низ мепурсанд. Шумо оиладор ҳастед? Вы женаты? Вы женаты? Агар бошед, да, я женат. Агар не бошад, агар не, я не женат. Хуб, куҷо рафта истодед? Куҷо рафта истодед? Где вы уезжаете? Где вы уезжаете? ҷавоб медиҳед албатта. Ба Русия ё ба Америка, ба Германия, куҷо ки хоҳед. В Россию. В Россию. Ба Россия. Мақсади сафари шумо? Ҳатман инро дар ҳама ҷо мепурсад. Сел в ваши поездки. Сел в ваши поездки. ҷавоб медиҳед. Барои боз мепурсад. Барои кор ё хондан? Пурсида истодааст. Мақсади парвози, мақсади сафари шумо барои кор ё ки барои хондан? ҷавоб медиҳед. Яъне пурсид ки барои кор ё ки хондан. Работать или учёба? ҷавоб медиҳед. Барои кор бошед агар мегӯед на работу, на работу. Агар бахшиш, агар барои хондан бошед, на учёба. хуб, шуморо кӣ пешвоз мегирад? Шуморо кӣ пешвоз мегирад? Кто вас встречает? Кто вас встречает? Яъне дар аэропорт шуморо кӣ пешвоз мегирад? Гуфта мепурсанд. Ва шумо ҷавоб медиҳед ки мой друг, мой брат. Албатта агар бошад, агар набошад, агар никто. Никто меня не встречает. Хуб.
хоб боз мепурсад сумкаи шумо дар куҷо гуфта, ман сумкаро ҳамчун бор тарҷума кардам ба забони русӣ. Аз забони русӣ ба забони тоҷикӣ бор мешавад. Хоб бори шумо дар куҷост? Где ваш багаж? Где ваш багаж? ҷавоб медиҳед. Мана ин бори ман, о вай бори ман, о унҷа бори ман. Хулас ҳамин тавр. Вот мой багаж. Вот мой багаж. хоб боз аз шумо мепурсад сумкаро кушод, дигар чиз аст, чӣ дорӣ, дигар. Ин барои проверка аст. Ва ман фақат лавозимотҳои шахсӣ дорам. Шумо гуфта истодед. У меня только личные вещи. У меня только личные вещи. ман фақат лавозимотҳои шахсӣ дорам. Да ман якчанд тӯҳфаҳои шахсӣ аст. яъне шумо аз як кас ба як кас дигар тӯҳфа бурда истодед. Да ман якчанд тӯҳфаҳои шахсӣ аст. агар бошад ҳамин тавр ҷавоб медиҳед. мегӯед. У меня нисколько личный подарок есть. У меня нисколько личный подарок есть. хоб аз шумо бо мепурсад ки нӯшокиҳои спиртӣ, корт, дигар оҳани чиз ҳаст мегуфта. дар шумо нӯшокиҳои спиртӣ ҳаст? У вас есть спиртные вещи? У вас есть спиртные вещи? бошад агар албатта гӯед. ин ба фоидаи шумо аст. набошад агар ҳамин тавр метавонед гӯед. Не, ба ман нӯшокиҳои спиртӣ нест. Нет, у меня спиртные вещи. Нет у меня спиртной вещи. Не, ба ман нӯшокиҳои спиртӣ нест. хуб, давом медиҳем дӯстони азиз. тамом, акнун равам мешавем. яъне шумо мепурсед ки дида шудед, паспортамро проверка кардед, багажамро дидед, малаш меравам гуфта. ҳамин тавр мепурсед. Это всё? Можно мне уйти? Это всё? Можно мне уйти? агар ҳа бошад, агар албатта ҷавоб медиҳад ва ҳамин тавр ҷавоб медиҳад. ҳа, метавонед равед гуфта. Да, вы можете уйти. Да, вы можете уйти. ҳа, метавонед равед. ва бо ҳамин шумо аз сарҳади як кишвар ба кишвари дигар мегузаред ва дигар тарафаш роҳи сафед. хуб дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо дарси мо ба охир мерасад. боз мегӯям, агар шумо дар канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. агар шумо ба инстаграм қулайтар бошад, мо дар инстаграм низ ҳастем. школа LN нависед ва канали мо мебарояд. моро аз инстаграм низ пайгирӣ кунед. хуб, то дарсҳои дигар, дар паноҳи худо бошед. худатонро ва оилаву аъзои тамоми хешовои худро дар паноҳи худо. хайр.